салом гӯ ассалом гӯ ҳамада. Салом дӯстони азизу гиромӣ, хуш омадед ба канали мо. Бинен кӯдако то ҷо гашонда хай аллакай завтрак кардан, ҳама ҷои ҷамъ кардем гӯем ва Нилуфар мазаш нест. Шаб температура кард, саҳрӣ бо температура кард, як доруш додам. Ростига мехостем ки як берун биромада чарх занем, лекин то пасудоя шудам бинам ки аллакай берун борон задестай майда майда ва ҳам шамоли безеб сар шуд ва шавҳарам берун рафта омадан бозор харид кардан, гуфтанд ки берун ҳам хеле хунук яхе аста ки вайда погодада гуфтагиянд ки барф мезанад. Барои бо набр омадем шиштема нами хонада сиёвуш мультик мондиам кӯдакота ки то ки шинанд ба мани Нилуфари қанаҷ омад, барое ки хеле гуфтам шаб температура карда буд. Саҳар кати бо испан дуд кардам, ордоб тайёраш кардам ки хирад гулҳош ба фикрам дар кардеста. Сиёвуш бо назани калата. Танам хеле дӯстони азиз, вақтам бошад шиштам бекор, ростигап ягон кор нест. Мехезам ҳозир кору бори ҳамин монтаж кунию ҳам хеле чизоя кардан дар корай. Сиёвуш шавҳарам навай бозор омадан ва инҷа бо себ гирифтиян, бо сиёвуш омад самбуса рой кардиян очам ва бо тухму картошкаву сабзивам хеле чизо сита тухм овардиян ва субҳи саҳар шир гирифтам. 2 литр не 2 литр камтарак буда. Каве мехоҳам бегоҳи рӯз каме блинчик тайёр кунам барои субҳона. Пага хай выходное ку барои ҳамин гуфтам каме блинчик тайёр кунам. Рафтем гирвета рафтем ака хона. Сиёвуш 1 минут хонада намешинад. Рафтем дарахтҳо гул кардиянд. Дӯстони азиз, мо бо берун биромадем, нашуд гӯем, лекин бинед ай хона намегӯй ки берун шамол, не ки беҳад берун шамол. пеши гуло равем гуфтак, гуфтум рафтем чизем шудагӣ ҳази камтар берун гардем як соате ним соате баъд мерем. Бинен чиқадр дарахтҳо гул кардагӣ хушрӯ пурра гӯем гулошон аллакай сабза аллакай дамидагӣ дарахтҳои бинен чиқадр хушрӯ гул кардастанд. аҷоиб буд бо баҳор. Нилуфар гулҳош дар кардаста барои ҳавай печондам шуд. Сиёвуш шапкачаш тунукак барои ҳавай капшонка кати пӯшондам шуд. Таки серон шамоли хунук. Рафтем пеши дом рафта шинем. Рафтемо плашадка равема. Рафтем иси Сиёвуш.
дӯстони азизу гиромӣ, ман анамақадар блинчик пухтам гӯем, нав пухта шудам шунам. Ва рости гап ҳамин кати биёен влогро ба охир расонем, барои он ки ҳамин рӯзи дароз кӯдако беҳад ғам додан, касал шудаги ҳастанд. Нилуфар гулу дард, Сиёвуш ба фикрам грипп шудааста, ҳам гулӯҳошам ба фикрам дард кардестанд. Ва ҳози ба зур алда карда хона бурдамша. Ҳамин рӯз дароз айқафои ман намонд ки блинчикҳои пазм, блинчикҳои тез ҳаракат кардам ки тез пазам шуда ки Сиёвуша нигоҳ кунам. Не хайрат, ҳози мультикшон мондаму созкаша додам болои ҷо гашта хаташам бозӣ карда хобаш бурдай аллакай. На ман шудам блинчикҳое ва гуфтам хабаршон гирам ки бинам ки Сиёвуша хобаш бурдай. Барои он ки баъди обед ва пешаи хушрӯ хоб рафтагӣ набуда. Якбор 1 соат ним соат хоб рафт, бедор шуд, дига хоб нарафтаг. Ҳатман агар ки гувора бошад меҷумониша, диванчашде ки бедор шуд, тамом сарша бардора, тамом дига хоб намера. барои ҳаминам хеле дӯстони азиз ҳамин кати влога ба охир расонем. Хайр, то дидори оянда. Дар паноҳи худо бошен, ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед. Хайр.